ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман пешниҳод мегардонем. барои беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолӣ ба хусус табақаҳои осебпазири ҷомеа ҳамасола ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ менамояд. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид гардид ки аз 1 сентябри соли 2021 нафақаи кӯдакони майюби то 18 сола ба андозаи 20%, инчунин нафақаи майюбони гурӯҳи якум ба андозаи 50% баланд бардошта шавад. гузориши хабарнигорони мо. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи ҳифзи саломатӣ ва нигоҳубини ятимону маъюбон ва пиронсолону бепарасторон мунтазам ғамхорӣ зоҳир карда барои беҳтар сохтани шароити иҷтимоии онҳо тадбирҳои саривақтиро амалӣ менамояд. дар иртибот ба беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолӣ аз 1 сентябри соли 2020 нафақаи гурӯҳи маъюбоне ки ба нигоҳубӣ ниёз доранд 50% зиёд карда шуд. соли 2020 барои тақвият бахшидани дастгирии иҷтимоии нафақахӯрону маъюбон, кӯдакони ятим ва оилаҳои камбизоат як қатор чораҳои судманд роҳандозӣ гардида ба зиёда аз 700 000 нафар сокинон аз гурӯҳҳои осебпазири ҷомеа ба маблағи беш аз 250 миллион сомонӣ кӯмакҳои иловагии иҷтимоӣ пардохт шудааст. бо мақсади идомаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат дар самти дастгирии давлатии гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олӣ дастур доданд ки аз 1 сентябри соли 2021 нафақаи маъюбон аз синни кӯдакӣ ки дар асоси қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ таъин шудааст ба андозаи 20% зиёд карда шавад. нафақаи кӯдакони маъюби то 18 сола ки дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ таъин шудааст ба андозаи 20%, инчунин нафақаи маъюбони гурӯҳи якум ба андозаи 50% баланд бардошта мешавад. таи 2 соли охир пайдарҳам таваҷҷӯҳи пешвои миллат асосизори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба қишри осебпазири ҷомеа хеле ва хеле зиёд тар буд. албатта ҳамасола дар ҳар як вохӯриву ҳар як нишастҳое ки пешвои миллат суханронӣ мекарданд ҳатман таваҷҷӯҳи онҳо бар ин самт хеле мавқеи махсус дошт. таи 2 соли охир мушаххасан зиёд намудани нафақаҳои ин қишри ҷомеа, масалан маъюбони то 18 сола, маъюбони аз овони кӯдакӣ ва баъдан маъюбони гурӯҳи як боиси сарфарозии ҳам маъюбон аст ва ҳам коргарони соҳа аст. дар марҳилаи аввале ки соли 2020 дар паёми пешвои миллат ба тасвиб расида буд, ду қонуне ки қаблан амал мекард дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонуни имрӯз амалкунанда дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатиро ёдовар шиданд ки нафақагироне ки дар ду марҳила ба онҳо нафақа таъин карда шудааст ба афзоишу зиёдшавӣ фаро гирифта шаванд, то ки баробарию адолати иҷтимоӣ нисбати онҳо амалӣ бошад. ин иқдом имкон медиҳад ки шароити иҷтимоии қариб 100 000 нафар шаҳрвандон аз гурӯҳҳои осебпазири зикршуда беҳтар гардад. дар ин замина иқдом гирифта шудааст ки 3 мактаби интернати президентӣ барои ятимони кул дар вилоятҳои Хатлону Суғд, шаҳри Душанбе сохта мавриди истифода қарор дода шавад. ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтар бунёду навсозии бештар аз 300 иншооти дорои таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. соли 2020 аз ин шумора 76 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар иншооти бахши мактабу маориф, тандурустӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ идома дорад. аз рафти тадбирҳои ободонӣ дар шаҳри Бохтар Абдурозиқи Азиз ва Зубайдуллои Қодир гузориш медиҳанд. шаҳри Бохтар ҳамчун маркази маъмурии вилояти Хатлон сол то сол ободу зебо мегардад. махсусан дар доираи ҳадафҳои гиромидошт аз 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақшачорабиниҳои созандагӣ роҳандозӣ гардида дар ҳудуди марзии шаҳри Бохтар сохту сози бештар аз 300 иншооти гуногунро ба нақша гирифтанд. дар ободонии шаҳри Бохтар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр соҳибкорон ва шахсони алоҳида ҳиссагузорӣ мекунанд. зиёда аз 10 миллион сомонӣ маблағҳо пешбинӣ шуда буд ва дар раванди иҷрои бюджет маблағҳои пешбинӣ гардида пурра аз худ гардида дар 5 иншоотҳои ҷашние ки мо ба нақша гирифта будем корҳои сохтмонӣ
дар аксарияташон анҷом ёфтанд. Дар кӯхи фарҳанги шаҳри Бухтар зиёда аз 6.9 миллион сомони маблағҳо пешбинӣ гарда ва пур аз худ гардид ва аз навсозии водии вахш, яъне 70-солагии водии вахш, бинои кумитаи маҳал сохта ба истифода дода шуд. با استقبال جشن‌های بزرگ و تاریخی بینای بسیار خبطه معیشی اجتماعی سعادت مورد هدف‌های آبادانی قرار داده شد. خانه معیشی سعادت تا آخرهای سالهای 80 از کلانترین و مهمترین مرکز خدمت‌رسانی معیشی برای ساکنان و مهمانان شهر محسوب می‌یافت. اکنون با همت صاحبکاران انشاءات مذکور که بیشتر از 30 سال باز به حسن مرکز ولایت ختلان کاستگی وارد می‌کرد، نوسازی و تجدید می‌گردد. در شفاف بینای مذکور مرکز تشخیصی طبابتی طب ختلان قامت افروخته است که در فرصت‌های نزدیکترین مورد بهره برداری قرار می‌گیرد. انشاءات تندرستی ادامه اقدام‌های آبادانی در همین سمت است که قسمت اول آن سال 2008 در جشن وحدت ملی به فعالیت آغاز کرده بود. اینجا نیز موثرترین لوازمات طبی فراهم ساخته شده از 30 نفر طبیبان با شغل همیشگی تامین می‌شوند. به همین شیوه در نزد بیمارخانه کلینیکی به نام بوری واحد فی ولایت ختلان مرکز پرینیتالی بنیاد شده است که در جشن نوروز امساله به استفاده سپرده می‌شود. انشاءات تندرستی به خاطر حفظ مادر و کودک و یاری تحصیلی به واسطه از حساب حکومت جمهوری تاجیکستان بنیاد می‌گردد. ساختمان رفته ایستاده است. تا حال 75-80% کارها ساختمانی به انجام رسیده است. نیت داریم که ساختمان را در ماه‌های نزدیک به انجام رسانیده بیمارخانه را به استفاده دهیم. در محله زرخیز شهر بختر نیز مؤسسه تعلیمی زمانوی عبارت از 6 آشونه بنیاد کرده ایستادند. جمعیت دارای مسئولیت محدودی لیوکند سنگریز با ساخت‌وساز چنین یک تعلیمگاه نیت دارند که تحصیل را پر با زبان خارجی به راه مانند. در اینجا ساختمانچان محلی جلب کرده شده است که زیاده از 50 نفر با جای کار تامین می‌باشند. تا 4 آشیانه تعلیمی و در آشیانه‌های پنجم ششم خوابگاه برای طلبگانی که از راه‌های دور می‌بیند برای آنها پیش بینی کردیم. در کوچه بهار نیز با مبلغ‌گذاری حکومت جمهوری تاجیکستان یک مکتب زمانوی بنیاد می‌کند. در نظر است که تا جشن وحدت ملی مؤسسه تعلیمی با فراگیری بیشتر از 600 جای نشست طالب علمان را به آغوش خود بگیرد. زیاده از 80% کارهای ساختمانی اجرا شده است. حاضر ما بام مکتب را پوشانده ایستادیم و باز کارها در درون ساختمان یعنی در درون حوله مکتب ادامه داده شده است. به همین شیوه در شهر بختر ساختمانی کارخانه‌های استحصالی هم ادامه دارند. در منطقه صنعتی بختر بنیادی بیش از 10 کارخانه نوی صنعتی به نقشه گرفته شده بود که قسمی از آنها این جانب فعالیت داشته. باقی مانده کارخانه‌های استحصالی در عرفه جشن‌های بهار و نوروز و ادامه سال به کار شروع می‌کنند. بنیاد کارخانه استحصالی شیفر پدیده نو در رشد صنعتی شهر بختر بوده. جهت تامین ساکنان با مصالح بیناکاری و پیشگیری واردات مساعدت می‌کند. این حال ما تجهیزات را نصب کرده ایستادیم و در روزهای نزدیک به استفاده می‌دهیم و کارخانه ما در یک روز 4,500 دانه را استحصال می‌کند و از 30 جای کاری عبارت میباشد. همین گونه در مرکز ماموری ولایت ختلان ساختمان بینای 4 آشانه مرکز جوانان، بینای 4 آشانه استقامتی در کوچه به نام صدرالدین عینی، کارگاه دوزندگی در کوچه باربد، بیناهای بسیار قبطه تا 12 آشانه، میدانچه‌های ورزشی وابسته به طرح و لایحه زمانوی بنیاد شده ایستادند که در عرفه 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به فعالیت آغاز خواهند کرد. عبدالرزاق عزیز و عبدالله قادر، شهر بختر. اخبار. ادامه اخبار. نوروز جشن باستانی بوده. فرارسی آن با سالشماری شمسی روز اولی همان با سالشماری میلادی روز 21 مارس درست می آید. پس از مقام جهانی گرفتن نوروز آن در منطقه‌های گوناگون دنیا با شکوه و شامت خاصه تجلیل کرده می شود. نوروز آغازی احیاشوی طبیعت، رمزی پیروزی نور بر ظلمات، عدالت و زیبایی، پاکیزگی و آبادانی می باشد. شرح همکارانمان آید به تاریخ جشن نوروز.
наврӯз ҳамчун рӯзи нахустини фарвардин ҳазорсолаҳо пеш бо оину суннатҳои неку писандидааш ҳифз гардидааст ва ҳамасола ин ҷашни муқаддас ҳамчун муждаи аввалини баҳор, эҳёи табиат, бедоршавии замин, оғози киштукор ва эътидоли баҳорӣ дар тамоми ҷаҳон бо ҳашамати хоса ҷашн гирифта мешавад. ҷавҳари наврӯз созандагӣ ва озодагӣ, покии рӯҳу тан, пешрафти соҳаи кишоварзӣ, дар маҷмӯъ фаъолияти хуби иқтисодӣ ва созандаи иҷтимоист. пеш аз ҳама ҷашни наврӯз ин ҷашни табиат аст. агар ба таърихи табиии он назар афканем, хеле қадим аст. аз нигоҳи нуҷумӣ ин шабу рӯзи эътидол аст, эътидоли баҳориро дар бар мегирад. ҳамчунин ин ҷашни деҳқонон, кишоварзон аст, чунки оғози ҳамаи корҳо аз наврӯз шурӯъ мешавад. яъне дар айёми наврӯз, дар оғози баҳор деҳқонон ба заминдонаи гандум мепошанд. дар замонҳои пештар мо бо номи ҷуфтбаророн як маросиме доштем ки ҷуфти барзагоҳҳоро дар шабу рӯзи наврӯз ба майдон мебароварданд, ба саҳро мебароварданд ва корҳои шудгори заминро шурӯъ мекарданд. яъне бубинед ки ҷашни наврӯз ҳам ҷанбаи табиӣ дорад, ҳам нуҷумӣ дорад ва ҳам марбут аст ба корҳои кишоварзию деҳқонӣ. наврӯз рамзи рӯзи нав, ибтидои соли нав, эҳёи табиат ва иқдому амалҳои нави ободонию тозакориҳо мебошад. ин ҷашни умумимиллӣ дар баробари он ки оғози эҳёшавии табиат ва эътидоли баҳорӣ аст, инчунин масъалаҳои маърифатию фалсафӣ, арзишҳои волои инсонӣ ва адолату накӯиро дар бар мегирад. чун оғози соли нав аст, соли нави аҷдодӣ аст, мардум кӯшиш мекарданд ки дар соли нав бояд ҳамеша поку озода қадам монанд. яъне соли навро бо дили пок, бо дили аз ҳамаи кинаву қудратҳо покшуда бояд пешвоз гиранд. ва ҳамин тавр онҳо ҳам либосҳои пок мепӯшиданд, хонаву дарҳоро тоза мекарданд, кӯчаҳоро, ҷӯйҳо, ҳавзҳоро пок мекарданд. яъне тозагӣ ҳам дар муҳит, ҳам дар худи инсон, ҳам зоҳиру ҳам ботин буд. дар тантанаҳои наврӯзии пиру барно бо умеду орзуҳои нек хони наврӯзии иборат аз ҳафтсину ҳафтшинро меороянд ки таърихи кӯҳан доштани ин ҷашни муқаддаси миллиро муаррифӣ менамояд. дар раванди ҷашнгирии наврӯз суманак бо рағбати беандоза омода карда мешавад ки ғизои асосии наврӯзӣ маҳсуб меёбад. соли 2010 бо пешниҳоди ҷумҳурии тоҷикистон ва кишварҳои ҳавзаи наврӯз, созмони милали муттаҳид ҷашни наврӯзро ҷашни ҷаҳонӣ эълон намуд. инчунин наврӯз ба феҳристи ёдгории ғайримоддии юнеско ворид карда шудааст. ҷанбаи ахлоқию ҷанбаи тарбиявии наврӯз ки хеле бузург аст, созмони милали муттаҳид 23 феврали соли 2010 ин ҷашнро ҷашни байналмилалӣ эълон кард. ин аст ки тантанаи наврӯз дар тамоми давлатҳои дунё бо шукӯҳу ҷалол ва шаҳомат ҷашн гирифта мешавад. тамоми оинҳои ибратомӯзи наврӯз ки сарчашмаи бузурги ахлоқӣ мебошанд, имрӯз барои ҳама ҷавонони солимфикру худшинос ҳамчун манбаи умеду орзуҳои созанда хизмат мерасонанд. зулфия раҳимзода, Баҳодури Истам, Фирӯзи Мусо, Ахбор. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба хабарҳои хориҷи кишвар. бар асари суқути ҳавопаймои ҳарбӣ дар Парагвай 7 нафар ба ҳалокат расид. боришоту обхезӣ ба инфрасохтори минтақаҳои қисми ҷанубу ғарбии Франсия хисорот расонда аҳолиро ба мушкилӣ дучор кардааст. шарҳи пурраи хабарҳо. дар қисмҳои низомии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ мулоқоти намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо афсарону сарбозон доир гардид. дар ин тадбир ҷавонони ноҳия низ иштирок намуда бо шароити хизмати сарбозон аз наздик шинос шуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. чорабинии мазкур таҳти унвони модарон ба аёдати сарбозон меравад сурат гирифта. дар ин тадбир оид ба шарҳу тавзеҳи нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла таҳкими нерӯи мудофиавии кишвар, ҳифзи сарҳади давлатӣ, оромию осоиштагӣ ва хизмати содиқона дар назди модар ватан бо афсарону сарбозони қисми низомии сараёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва қисми ҳарбии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҳамадонӣ мулоқот анҷом доданд. аз амалӣ шудани ин иқдом миннатдор ҳастем ки модарон ба аёдати сарбозон меоянд.
дар қисми низомӣ мо ҳама шарт шароит муҳайё аст. дар ҷо бу дастгирии сарфармондаи Қувваҳои Мусаллаҳаи Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати модар ватанро содиқона иҷро менамояд. дар ин чорабинӣ бо ташаббуси бахши кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроиёҳияи давлатии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ модарон ва фаъолзанон барои сарбозон якчанд номгӯи маҳсулоти нониву қаннодӣ пешниҳод намуданд. соли сеюм аст ки ин чорабинӣ бо ташаббуси бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроиёҳияи давлатии ноҳия гузаронида мешавад ва мақсади гузарондани ин чорабинӣ баландбардоштани рӯҳияи ҷавонон нисбат ба хизмати модар ватан мебошад. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва фаъолзанони ҷавонони ноҳия дар идомаи ин тадбир бо шароити иҷтимоии афсарони сарбозон шинос шуданд. зимни бозир аз китобхона таъкид шуд ки бо иқдоми роҳбарияти қисми низомӣ дар ин китобхона барои дар вақтҳои холӣ ба мутолиаи китоб машғул шудани афсарони сарбозон 5000 нусха китобу асарҳои гуногун гирд оварда шудааст. бо ибтикори мақомоти иҷроиёҳияи давлатӣ бояд ба ин китобхона боз як миқдор китобҳои тозанашр дастрас карда шавад. ҳозирин дар қисми низомӣ бо шароити қасри марзбонони ватан ки дар он осорхона ҷойгир аст шинос шуданд. дар ин осорхона аз соли таъсиси қисми низомии мазкур дар 3 давра маълумотҳои таърихӣ гирд оварда шуданд ки он дар тарбияи ҳарбӣ ватандӯстӣ ва ҳисси ифтихори миллии ҷавонон мусоидат мекунад. бо tashabbusi бахши кор бо ҷавонони ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ мо як гурӯҳ ҷавонон бо шароити имрӯзаи ин қисми низомӣ шинос шудаем. хеле шароити худ доштааст. ман худ ният дорам ки баъди хатми мактаб омада дар ин қисми низомӣ хизмати ватан модора адо намоям. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хаттон дар доираи корҳои тарғиботӣ миёни сарбозон ва ҷавонон барои хизмати софдилонаю содиқона дар назди модар ватан то имрӯз дар як қатор қисмҳои ҳарбӣ чунин вохӯриҳо гузаронида шудааст ва бояд минбаъд низ ҳар ҳарчанд муддат тибқи нақша чунин чорабиниҳо ташкил карда шаванд. идомаи ахбор. донистан ва омӯхтани забонҳои хориҷӣ махсусан русӣ ва англисӣ талаботи замон буда барои ҷавонон роҳи муваффақиятро боз менамояд. фароҳам овардани шароит барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва баландбардоштани сатҳи забондонии ҷавонон. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон махсус таъкид карда шуда ба ин масъала эътибори аввалин дараҷа зоҳир мегардад. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. дар ҷаҳони муосир ба бозори меҳнат танҳо мутахассисоне роҳ меёбанд ки дорои донишҳои замонавӣ ва донандаи забонҳои хориҷӣ аз қабили русӣ англисӣ бошанд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаи рушди илму маориф ва омӯзиши забонҳои хориҷиро дар меҳвари сиёсати имрӯзаи давлат қарор дода ҷиҳати тайёр намудани мутахассисони забондони ба бозори меҳнат ҷавобгӯ тадбирҳои муҳимро амалӣ менамояд. донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода муассисаи олиест ки айни замон дар он 5 факултет мавҷуд буда аз рӯи 31 ихтисос 4973 донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шуданд. дар ин муассиса донишҷӯён забонҳои русӣ, англисӣ, хитоӣ, кӯриёӣ ва ғайраро меомӯзанд. донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон бо 50 муассисаи олии касбии кишварҳои хориҷӣ созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонда ҷиҳати омӯзиши забонҳои хориҷӣ афзалияти бештар равона гардидааст. таъкид карда шуд ки дар ин муассисаи таълимӣ ҷиҳати омӯзиши забонҳои хориҷӣ махсусан русӣ, англисӣ, хитоӣ ва кӯриёӣ ва ғайра шароиту имкониятҳои фарроғ фароҳам оварда шудааст. дар донишкада бо назардошти густариш бахшидани ҳамкориҳо бо дигар кишварҳои хориҷӣ ва бо мақсади дар сатҳи баланд омӯхтани забони англисӣ маркази байналмилалии тестӣ таъсис дода шудааст ки аз ин пас нафароне ки барои гирифтани сертификатҳои сатҳи байналмилалӣ имтиҳон месупоранд метавонанд аз имкониятҳои фароҳамовардаи ин маркази нав истифода намоянд. Нуриддини Қурбон, Фирӯзи Мусо барои барномаи ахбор. бинандаҳои азизу арҷуманд, ин буд барномаи тиловатии ахбор. Тансияту хонобод бошед.